Салом алейкум, бародаро. Лицей Аминҷон мегам, гимназия. Ина пеш нихи довои нихи анами дом 7 этаж квартира дода мешавад. Квартира бо тамоми шартшай ҳозир медурем. 7 этаж, ина лицей Аминҷон. Инайра пиёда то ҳамҷара 100 метрам нестай. Синихе анами домай. Дом лифтош ҳамаш кор мекунад. Ҳозир медурам хонаро сёмка мекунам, бо партам наҳор мегирам. Ина бародаро, инами лифтай 7 этаж, анами дари кушодагӣ. Ин коридоршай. Ин коридорш мақсад дили монтош беҳтаринай. Коридорро медуроем. Инҷа ҳоҷатхонашай. Ову свет проблема нестай. Душавӯш. Инҷа кухнишай. Ҳамаш қатиб слоёшай. Мақсад баъди ӯ як хона, ду хона, се хона, соҳибхона расиядай. Ина меҳмонхонаи консонер, слоёш кати ҳама чиз шудашам истодагӣ. Ина иҷа бо як комнатаи дигар. Комната дигар инҷа парда мебинем. Инаи гимназия Аминҷон. Тавира тарафуш нихи. Гимназия Аминҷон. 7 этаж. Хоб, соҳибхона кати ҳам хел мақсад чӣ? Ки мақсад як хона, ду хона. Касе хоҳишманда мегирад, квартира иҷора 3000. Бо як хонаи дигар чизи чорашон маҳкамай, то 3500 агар хоҳишманда бигирад, ҷарам мекушоем, чизош холӣ мекардед 3500. Ҳамон касе бошад ки мисол дарозмуддат бигирад, то мисол 10 моҳ мегирад, солона мегирад. Ҳам хел маслиҳат кардан, савед додам буда. Бародаро, хоҳишмандо номерро менависем, занг бизанед. Саломат бошед.